11 ایول президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Сангистони ноҳияи Айнӣ бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 6 Гулистонро, ки дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 фаъолият дошт, ба истифода доданд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иншооти соҳаи маориф бо назардошти зиёд гардидани талабот ба зинаи аввали таҳсилот сохта шуда, барои 120 нафар кӯдак дар 4 баст пешбинӣ шудааст. ҳоло дар он 80 нафар ба таълим фаро гирифта шуданд. дар ин ҷо 18 мураббӣ ба кор ҷалб шуда, ҳамаи онҳо соҳибтаҷриба мебошанд. корҳои бунёдӣ дар кӯдакистон соли 2025 оғоз гардида, он дар муҳлати муайяншуда аз ҷониби коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сайҳуни Хуҷанд бо сифати баланди меъморӣ мавриди истифода қарор гирифт. масоати кӯдакистон бо назардошти иншооти ёрирасон 410 метри мурабба буда, аз 2 ошиёна ва таххона иборат мебошад. имрӯзҳо дар доираи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Айнӣ 2 муассисаи таълимӣ ва 6 кӯдакистон ба истифода дода шуд. агар дар соли хониши сипарӣ гардида 475 нафар кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ фаро гирифта шуда буданд, дар соли нави таҳсил бо дар назардошти маркази инкишофи кӯдак ва 11 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ин шумора ба 800 адад мерасад. яъне агар то имрӯз шумораи кӯдакони синни томактабӣ 24.5%-ро ташкил медод, дар соли нави таҳсил ин шумора ба 30.5% баробар мешавад. қобил ба зикри хос аст, ки деҳаи Сангистони ноҳияи Айнӣ аз маҳаллаҳои калон аст ва бо назардошти афзудани шумораи аҳолӣ талабот ба иншооти таълимии томактабӣ зиёд мегардад. ҳоло дар кӯдакистон барои гузаронидани машғулиятҳо тамоми имкониятҳо муҳайё буда, аёниятҳо ва адабиётҳои бачагона пурра таъмин карда шудааст. имрӯз дар деҳаи Сангистон боз як кӯдакистон дари худро барои кӯдакон боз кард. кӯдакистони мазкур аз 4 гурӯҳ иборат буда, дар ин кӯдакистон тамоми шароитҳои таълимӣ тарбиявӣ фароҳам оварда шудааст. аз фурсати муносиб истифода бурда, ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзу сипоси беандозаи хешро мерасонем. ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо мураббиён кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки кӯдаконро дар рӯҳӣ ва тандурустӣ, худогоҳӣ, ифтихори миллӣ тарбия намоем. ҳуҷраҳои хоби кӯдакон, ошхона, толори мусиқӣ ва роҳравҳои боғча бо расмҳои қаҳрамонҳои афсонавӣ ҳаккокӣ шуда, мувофиқ ба табу завқи кӯдакон бунёд шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо намояндагони соҳаи маорифи ноҳия бо таваҷҷӯҳ ба рушди фаъолияти муассисаҳои томактабӣ таъкид намуданд, ки дар замони ҷаҳонишавӣ ҳар як омӯзгорро зарур аст аз гузашта дида масъулияти баланд ҳис намоянд ва дар тарбияи насли наврасу ҷавон саҳми муносиб гузоранд. дар навбати худ аҳли маорифи ноҳияи Айнӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии ҳамешагиашон изҳори сипос карда ваъда доданд, ки минбаъд низ содиқонаву софдилона фаъолият намуда дар пешрафти кишвар ҳиссагузор хоҳанд буд.